салом хонандагони азиз, биёед бо ҳам ҳикояи шер ва мушро мехонем. шер ва муш. шере дар зери дарахте хобида буд. муше аз роҳ расид ва шурӯъ кард ба бозӣ кардан бо думи ӯ. шер аз хоб бедор шуд ва бо хашм мушро гирифт. муш бо тарсу ларз гуфт: эй шер, маро бубахш. ман ҳам як рӯз ба ту кӯмак мекунам. шер хандааш гирифт, фикре кард ва гуфт: муш барои ман ки султони ҷангал ҳастам, чӣ кор метавонад анҷом диҳад? чанде гузашт ва шикорчиҳо шерро ба дом андохтанд. шер ҳар чӣ талош кард, натавонист худро наҷот диҳад. ҳамон мавқеъ муш расид, бандҳоро ҷӯид ва шерро наҷот дод. шер аз ин ки мушро дасти кам гирифта буд, пушаймон шуд. ба иштибоҳи худ пай бурд. бачаҳо, ба назари шумо чаро шер дар доми шикорчиҳо афтод? ҳикояро бо диққат хонед ва ба саволҳо ҷавоб диҳед.